ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Шумо дар канали Бунёди Бузургмеҳр ҳастед. Ин барномаи тафсир аст ва имрӯз мехостем дар бораи яке аз моддаҳои Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ё ин ки дигар тарз гӯем дар бораи яке аз амалҳои кормандони мақомоти қудратӣ, кормандони тафтишотӣ суҳбат кунем ва талаботи қонунро ба шумо фаҳмонем. Он амале ки Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, он амали зишти кормандони мақомоти қудратӣ ки ба Кодекси ҷиноятӣ рост меояд, номида мешавад аз ҷониби таҳқиқбаранда, муфаттиш ё суд маҷбур кардан барои додани нишондод. ё ин ки ба содатар карда гӯем, маҷбур кардани шахс барои навиштани ариза, нишондод, гувоҳӣ додан, шоҳидӣ додан, коршинос ягон хулоса додан ва ғайра ва ғайра. Ин моддаи 354 Кодекси ҷиноятӣ аст ва тибқи он агар муфаттиш, судя ё ин ки таҳқиқбаранда ин одаме ки амалиёти тафтишотӣ ё ин ки таҳқиқиро пеш аз парвандаро ба муфаттиш равон кардан иҷро мекунад. Яъне кормандони УБОП, кормандони нозири минтақавӣ, сардори муассиса метавонад таҳқиқбаранда бошад, метавонад сардори қисми ҳарбӣ бошад таҳқиқбаранда, метавонад сардори қисми оташхомӯшкунӣ бошад ва ғайра ва ғайра. Таҳқиқбаранда ҳамон амалиёти аввали ҳамон ҳодисаро иҷро мекунад, яъне ҷамъоварии нишондодҳо, ҷамъоварии рӯйхати мардум ки ҳодисаро дид, надид, пурсупос ва ғайра ва ғайра. Инҳоро таҳқиқбаранда меноманд ва моддаи 354 Кодекси ҷиноятӣ маҳз фақат ба ҳамин се категория одам барои маҷбур кардани шахсон барои додани нишондод ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ намудааст: ба таҳқиқбаранда, ба муфаттиш ва суд. Дар қонун оварда шудааст ки агар онҳо ҳамин маҷбуркунинро бо роҳи таҳдид кунанд, бо роҳи иръоб кунанд ё кирдорҳои дигари ғайриқонунӣ кунанд нисбати гумонбаршуда, айбдоршаванда, судшаванда ё ин ки худи ҷабрдида ё шоҳид, барои маҷбур кардани онҳо ба додани нишондод, агар инчунин коршиносро низ барои пешниҳод кардани ягон хулосаи коршиносӣ маҷбур кунанд, ин се нафар таҳқиқбаранда ва муфаттиш ё суд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд ва ҷавобгарии ҷиноятӣ, бовар кунед, хело ҳам кам аст барои ин нафари ашхос. Ҷавобгарии ҷиноятӣ чунин аст: маҳрум сохтан аз озодӣ аз муҳлати аз 2 то 5 сол, бо маҳрум кардан аз ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муҳлати то 3 сол ҷазо дода мешавад. Бинед, аз 2 то 5 сол дар якумин ҳамин авфе ки пайдо мешавад, чунин ашхос ба тарзи автоматикӣ баромада мераванд. Ин якум чизе ҳаст ки аз тарафи аз нигоҳи ман нодуруст аст ба ҷавобгарии ҷиноятӣ нисбати кирдор ва рафторҳои ғайриқонунии кормандони мақомоти қудратии Тоҷикистон, таҳқиқбаранда ва муфаттиши суду прокурор даҳҳо баробар зиёд карда шавад. Ва нуқтаи дигаре ки ман мехостам ба диққати шумо расонам он аст ки ҷавобгарии ҷиноятӣ барои маҷбур кардан фақат ба се категория одам будааст: ба таҳқиқбаранда, муфаттиш ё суд. Вале мо медонем ки ашхосе ки дар ИВС, ашхосе ки дар СИЗО ё ин ки дар маҳбасхонаҳо нигоҳ дошта мешаванд, онҳоро на таҳқиқбаранда фишор меорад, на муфаттиш ва на суд. Инро бо фармони ё ин ки муфаттиш ё ин ки бо фармони таҳқиқбаранда кормандони мақомоти қудратие ки дар зиндон ҳастанд, зиндонбонҳо анҷом мекунанд. Бо фармони онҳо мекунанд, бо фармони прокуророн мекунанд, ё ин ки бе фармони онҳоро мекунанд барои нишон додани як дараҷаи касбии худ, дараҷаи фош кардани ҷиноятҳо гӯё гуфта инро пешниҳод мекунад. Мисол, дар ҳар як зиндон, дар СИЗО гурӯҳи
оперативный отдел ҳаст, ки ҳар як шахсе ки ба ин муассисаҳо дароварда мешавад, онҳоро пурсупос мекунанд. Албатта пурсупос дар нохунак ман гуфтам, бо шиддат, бо азоб, бо таҳдид, бо усулҳои ғайриқонунӣ аз онҳо кӯшиш мекунанд ки ягон маълумот ёбанд. ҳарчанде ки ин ашхос, яъне ки ҳамон кормандони зиндон ҳарчанд зиёдтар маълумот пешниҳод кунанд оиди ягон ҷинояти дигар, оиди алоқамандии ҳамин шахси боздоштшуда дар ягон ҷиноят, шиносоӣ бо ягон ашхоси дигар, ҳамон қадар барои онҳо, барои карьераи онҳо, барои зиндагии онҳо хело ҳам фоиданок аст. Ва дар ин ҷо набояд фаромӯш кард, ки чунин таҳдиду фишору зӯроварӣ бо мақсади ба даст овардани ягон маблағ, чунки сатҳи коррупсия бениҳоят ҳам баланд аст дар Тоҷикистон, низ рух доданаш мумкин аст. ин хатогии қонунгузор аст, ки фақат муфаттишу таҳқиқбаранда ва судро ба ҷавобгарии ҷиноятӣ барои маҷбур кардан додани нишондод нисбати ягон кас ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд, вале дигар ашхосро не. ин буд дӯстони азиз тафсири моддаи 354 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки барои фишор овардан болои шоҳид, болои судшаванда, болои одаме ки айбдор шаванда ё ин ки гумонбар шаванда аст, шоҳид ё ин ки коршиносро маҷбур кардан барои додани нишондоди бардуруғ аз тарафи намояндони таҳқиқот, аз тарафи намояндони муфаттиш ё ин ки суд ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ карда шудааст. ин дар бораи амали онҳо дар моддаи 354 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шудааст. бо шумо ман будам Ҷамшед Ёров. савол пешниҳоде дошта бошед, метавонед бо суроғае ки дар поён мебинед ба мо равон кунед. ҳатман ба онҳо мо ҳарчи тезтар ҷавоб хоҳем дод. лайкро ва обуна шуданро фаромӯш накунед. ҳарчанде ки шумо лайку обунаатон зиёд мешавад, ин видеоҳои моро бештар одам тамошо мекунанд ва дар бораи ҳуқуқ ва озодиҳои худашон як тасаввуроти бештаре пайдо мекунанд.